Салом алейкум, бачакҳои Андрей, лайкора бизанед. Акай Шариф, акай, ҷои? Андрей. iPhone 17 Pro Max чӣ хела? Созан. Чӣ гуфтани, магазин акай исмо чӣ хела? Магазин акас пон созай, фасонай, телефонои фасон дорам. Ҳама қашан мегӯм, ки бародарои азиз, биё, ҳамаи телефонҳоро бигиред. Дукони 84, акас пон тари телефонҳои фасон дорада. Телефонои зур зур, а? Бале. Ҷиан бия, ҳар рӯз телефонро тамошо мекунам. Я реклама кина, реклама. Айшуд ма ройгон, ай чӣ хела телефоно, чӣ хела магазин акай Телефоно соза. Чёткий, а? Ина бачаҳо, подписчико, лайкора бизанед. Акас пон ба пеш. Ина бачаҳо, адреси мо центри Қирғана, бозори Фаровон, дукони 84. Телефон чӣ хела, телефоно? Маъқулайта? Бале. Ина бачаҳо, бен марҳамат, адреси мо центри Қирғана, бозори Фаровон, дукони 84. Чор нам айфон овардагим, любой хел айфона бачаҳо овардагим. Оригинал мегирем, переделка мегирем, китайский мегирем. Любой хел телефон овардагим, ҷиян. Бале. Чӣ хела, гап-чап чӣ хела? Соза. Хай рафти, гап-чап дақштуқ майла? Бале. Ина Ҳамира бачаҳо, 20 000 гирифтам, инамша. 20 000 гирифтӣ, ина? Бале. 20 000 дада, телефон додума? Бале. Ина бародар, хай камакаки бачаи шуқай. Просто омади, ина видеочай чёт кардем. Гуфти я видео кардем. Бале. Ина бачаҳо, бен, адреси мо центри Қирған, бозори Фаровон, дукони 84. Дар паноҳи Худо бошем, бачаҳо, ҳамаи шуморо ман дӯст медорам, ҳамаи подписчик ма. Ирам дӯст медорам, а? Бале. Ҳозир мерем, мешинем, мезанем, а? Ина бачаҳо, дар паноҳи Худо бошед.